Ман дар Яман 7 сол кор кардам. Дар ин 7 сол ягон камбудӣ набуд. Нағз кор мекардем, нағз, мисол, ойликумоя мегирифтем. Ҳамин сол камтар мушкилӣ омад. Хайр, раҳмат ба давлати Тоҷикистонаму, раҳмат ба давлати Русия, ки ба мо ёрдам кардану мо аз он ҷо хориҷ шудем. То ин вақт вазъият нағз буд, бад набуд. Ҳамин ягон як моҳ шуд, ки ҳамин хел вазъияти бад шуд. Дар ҳамин муддати ҷанг ягон бо ародҳои ба шумо таҳдид, ягон чиз шуд ё аз Не, мо ҳамин автобус моона мебурд кор, мо аз корамо бай нестем. Моя нағз обеспечить мекарданд, моя кор автобус мебурд, автобус меовард. Бисёр муносибаташон хуб аст нисбат ба зан, бисёр муносибати хуб. Лекин бомбаборон ки шуд, ҳама хест, ҳама гурехт. Хай, пул дар кор буд, шуд. Фарзанддор, хостам, ки як дусум зиёдтар кор кунаму рафтам. Ман ватанро свободно ҳис мекунам, чи инҷаба, чи унҷаба. Ҷое ки мо кор мекардем, Ҳаҷҷа гуфтани, айсана 3 соат дуртар, более-менее вообще ни стрельбы, ничего там нету. Единственный там, ну, такие слухи шли, то, что где военные части есть, где у них военные самолеты есть, там только обстреливают. А кто обстреливает, мы не знаем также. Ҳама ҳаму яманё гуфтанд, ки худатон монетон, ҳамаш, алҳамдулилла, гуфта, бихайр меша гуфта. Ман 7 сол кор мекунам дар ҳамунҷа. Охирон бор 1,5 сол пеш омада будам. Бисёри духтуромо мондам, бо мерам, агар тинҷ бошад. У нас контракт каждые 2 года мы обновляем. Шароити корӣ дар он ҷо чӣ гуна аст? Не, бисёр нағз, ҳама ҳурмат мекунанд. Чизе ки мо ба дар кор бошад, яманиё тез мо ба маош. Аку ман намедонам инҷа чӣ қаю, лекин контракти мо кати медсестро 450 доллар мегиранд, за периферии 450, а касе ки шаҳр ба кор мекунанд, медсестро 650 доллар мегиранд.